Ассалому алайкум, бародаро, салом ба ҳама подписчикони канали Автолайф. Бародаро, навори навбатии мо аз мошинбозори Душанбе омода шудагӣ аст, ки мо имрӯз онро пешкаши шумо мегардонем. Барои дастгирӣ кардани канали мо ҳатман дар видео лайкҳоро мегзорем ва ба шумо тамошои хубро хоҳон ҳастем. Саломат ва зинда бошед. Range Rover бисёри бачаҳо хоҳиш кардӣ буданд. Марамат якта солош Дизель объем 3. 2012 ки ҷоя боша, Европа ё ки И английский меша Европа. Бо мошин як соли дигар уҷа тонировка дора. Ози ҳам аҷоша ба навор мегирам, тамошо мекунем, бародаро. Даро электросалон сия, хоб люк мошина ай қадимада узбалай ана. Хуб, пойни фул ҳама наворот кор мекунад, багреф, даро электро, мультирул, автопилот, хуб, старт стоп, коробка автоматай, хуб, кондитсионер ҳама наворот кор мекунад, люкам дора. Хай, бо ин ахтон бачаҳо бибинен, харидор бошен, номеро якара мемонем, занг мезанем, барои шумо рабо пурратар маълумот метаҳад. Ҳам чанд хар аз ход дора, ака? Дар трасс ҳамин 8 9 ҷо ҳамин даромадат. Ҳамин мотор се ай, дизелай. Хуб, трассада 8 литр ай, даронода ай 10 11 литр сар мешавад расходаш. Нарша чанд сум гуфти, ака? 210 000 бо муомила дора. Номеро табгу, ака, монем. 903 903 10 10 74 74 71. 71. Хоб, занг мезанем, бо яка барои шумо рабо пурратар маълумот метаҳам. Мерседес Е класс, солош 2007. Хоб, як сол уҷа тонировка дора мошин, чорта баллон нав. Хоб, кожаный салон, даро электро, панорама. Як даро се хаватӯй мешаванд. Хоб, ҳама наворотош кор мекунанд, даро электро, мультирул, автопилот. Хоб, 266 ҳазор пробег дора. Хоб, коробка автомат, Д плюс, кондитсионер, печка, хоб, люкам дора. Ваби моторш 2.8, бензини холия, газ задагӣ неста. Бензини холи ана якам мега 15 литр расход дора максимум. Хуб, нарша чанд сум гуфти, ака? Ҳам нуру ҳамон намешаванд? Хуб, 95 ҳазорш меган, номерош 4 та 0 90 90 90 970, 4 та 0 90 970. Хеле вариантҳои алиши надора, ака, ё ки Сечка боша. Сечкаи Там болои сум ду чор. Ягон сечкаи объёмный, а? Объёмный ду чор боша, та болои сум мекунем. Алишан мешида. Хай, бачаҳое ҳастанд, ки мегӯянд, ки алиш алишӣ боша, марамат, номеро ҳастай, занг мезанед, хай, барои шумо рабо пурратар маълумот метаҳам. Хеле масъалаи кузов чӣ хеле, ака? Инам чӣ хеле касам бия. Хезагӣ, яъне. Тамоман надора вообще. Кашишиш соза, ҳа? Шиша бес, иншалло, мошалло. Хай, мезанем, ин коча мебини, бо задагӣ надорам мошин. Американка ё? Не, Дубай авангард. Дубай авангард. Бисёри бародаро Версо пурсидагӣ буданд. Тойота Версо, солош 2006 май. Хоб, то моҳи июна мошин ҳуҷҷат дора. Боз як салоншам мегирем, салонша тамошо мекунем. Хоб, даро электро, хоб, сета, панҷта, то шофёр ҳафт ҷои нишаст дора. Коробка механикай. Чордар электро, мультирул. Хоб, коробка механик, кондиционер кор мекунад, плуг надора, салон сия. Хоб, объёми мотораш 1,8, газу бензин. Хоб, нарха чанд сум гуфтеси ака? 75 ҳазор. Бо савдо мешидай. Хоб, номеро телефон табгу ака монем. 3 0 11 87 16. Хеле вариантҳо алиши ҳам дора ака? Надоштай вариантҳо алиши. Хай, занг мезанем, бачаҳое ки хоҳиш кардӣ буданд, бо яка барои шумо рабо пурратар маълумот метард. Ин масъалаи кузов, ходовой соза. Майли. Королло як сиё, бачаҳо, солош 2008. Хоб, як таи дига шам тонировка дора. Уҷа тонировкаш чанд қакайра? Як сола. Чӣ хеле ака, масъалаи кузов чӣ хеле ира? Хезаги бисёр. Ходовой ш чӣ хеле мошина? Ҳам даро шави кака, салон шави. Юксела. Даро электро, мультирул. Хоб, коробкаш автомат ва кондиционер кор мекунад, ха, печка. Кондиционер ҳамаш 100%. Газ евро 4 заги. Моторш 1,8. 1,8 объём, газу бензин, гази евро 4 заги. Чанд қар расход дорам и? Расходш 10 та. 10 та. Газ қат ё бензин? Газ. Газ камтарак мехӯрад. 8 та мехӯрад. Ира ягон нарх кардам бозордака? Чанд таш худа, чанд таш гуфтеста? 83 таш десам ба мезанам. Пробегш чанд ха гаштагӣ дод? Пробегш 83 та гуфтеста нарха? Хоб, ҳамун нору рамон мешавад? Мешавад, мешавад. 83 ҳазор. Хеле вариантҳо алиши надорад каёки? Не, не. Надорад. Номерош 984 11 11 61. 83 та тара бо гам мезанам. Инҷа мебурашам пробегша. Ба аҷа аҷа ҷакиданш бигем пробегша. Ашу. Мехай бонусушиш павазн неста. Нақша гуфти, а? 83 та ҳаштем, бо харида боша гам. А шаҳрда гаштаги ака ё киҷода гаштаги? Шаҳрда, шаҳрда, ин мошин шаҳра. Хоб, ина бародар, як филдери дига, солош 2007 май. СК. Объёми мотор 1,8, бензини пулӣ, вагон ай мошин. Дарош маҳкам ай, мультирул ай, облук дорад. Чи дароша маҳкам кай чи? Шеф? Хоб, коробка автомат ай бародару, кондиционер кор мекунад, мультирул, чи ҳам люкам дора. Старт-стоп. Нарх 83 ҳазор мега. Номеру ака 996 96 92. Занг мезанед, хайбо барои шуморо бештар маълумот метам. Ай бо ин ахтони ҳолати мошина. Toyota Fielder вагон, солош 2007 и простой ай. Хайна свечахтон дидестем. Салон шаг мегирам, салон шаг тамошо кунем, бародаро. Даро чордар электропакет ай, салон сия. Хоб, чордар электро. Старт-стоп, коробка автомат, кондиционер кор мекунад, люк надорад. Объёми мотораш як гаштай, бензини пури, климат-контрол, лифт рул, нархш 80 000 мега. 80 000 номерои акара мемонем, занг мезанем, хайбу барои шуморо пурратар маълумот метавонед. 118 48 92 92. Хайбу ин ахто меем, бача, ҳолати мошина. Ай ҳама тарафҳо шумо мегирам, ки шу тамошо кунед.